салом, хуш омадед ба канали Мошин ТЖ. мо дар ин видео 15 мошини фурӯшии тамғаи вазро ба шумо нишон медиҳем. Агар бори аввал аст ки дар канали мо ҳастед, пас дар канал подписатсия кунед ва зангулачаро зер кунед, то аз дигар видеоҳои мо бехабар намонед. дар видео лайк монед ва комментарий кунед, то кадом мошинро шумо мехоҳед ки мо барои шумо нишон диҳем. барои фурӯхтани мошинҳои худ метавонед ба рақамҳои дар болои экран буда муроҷиат кунед. номери 1. мошини ВАЗ 2101, соли бароришаш 1996, кузоваш седан, сӯзишворияш бензин ва газ, коробкааш механик, нархаш 7000 сомон. номерои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 1. номери 2. ВАЗ 2101, соли бароришаш 1985, кузоваш седан, сӯзишворияш бензин, коробкааш механик, нархаш 9500 сомон. номерои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 2. номери 3. тамғаи мошин ВАЗ 2101, соли бароришаш 1986, кузоваш седан, сӯзишворияш газ ва бензин, коробкааш механик, нархаш 5000 сомон. номерои телефон дар описанияи видео. номери 3. номери 4. мошини тамғаи ВАЗ 2103, кузоваш седан, сӯзишворияш бензин ва газ, коробкааш механик, нархаш 9999 сомон. номерои телефон дар описанияи видео таҳти номери 4. номери 5. тамғаи мошин ВАЗ 2105, соли барориш 1984, кузоваш седан, сӯзишворияш бензин, коробкааш механик, нархаш 10000 сомон. номерои телефон дар описанияи видео. номери 5. номери 6. тамғаи мошин ВАЗ 2105, соли барориш 2010, кузоваш седан, сӯзишворияш бензин, коробкааш механик, нархаш 20000 сомон. номерои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 6. тамғаи мошин ВАЗ 2106, соли бароришаш 1985, кузоваш седан, сӯзишворияш бензин, коробкааш механик, нархаш 5000 сомон. номерои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 7.
номери 8 тамғаи мошин ВАЗ 2106 соли бароришаш 1989 кузовуш седан сӯзишвориаш бензин ва газ коробкааш механик нархаш 15000 сомон 4 баллони нав ва аккумуляторшам паш кард номерои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 8 номери 9 тамғаи мошин ВАЗ 2106 соли бароришаш 1985 кузовуш седан сӯзишвориаш бензин коробкааш механик нархаш 7000 сомон рақамои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 9 номери 10 тамғаи мошин ВАЗ 2107 соли бароришаш соли 2002 кузоваш седан сӯзишвориаш бензин коробкааш механик нархаш 16000 сомон рақамои телефон дар описанияи видео таҳти номери 10 номери 11 тамғаи мошин ВАЗ 2107 соли бароришаш 2007 кузоваш седан сӯзишвориаш бензин ва газ коробкааш механик нархаш 15000 сомон рақамои телефон дар описанияи видео таҳти номери 11 номер 12 тамғаи мошин ВАЗ 21099 соли барориш 2003 кузовуш седан сӯзишвориаш бензин коробкааш механик нархаш 12000 сомон номерои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 12 номери 13 тамғаи мошин ВАЗ 2114 соли бароришаш 1993 кузовуш седан сӯзишвориаш бензин ва газ коробкааш механик нархаш 14000 сомон рақамои телефон дар описанияи видео таҳти номери 13 номери 14 тамғаи мошин Лада Приора соли барориш 2008 кузовуш седан сӯзишвориаш бензин ва газ коробкааш механик нархаш 28000 сомон номерои телефон дар описанияи видео таҳти рақами 14 ва охирон мошин дар видеои имрӯза тамғаи мошин ВАЗ Нива соли бароришаш 1987 кузовуш хеҷбек сӯзишвориаш бензин коробкааш механик нархаш 13990 сомон номерои телефон дар описанияи видео ай ҳама охирон ин буд видеои имрӯзаи мо дар канал подписатсия кунед видеода лайк монед видеоро ба дигар дӯстонатон равон кунед ва комментарий нависед ки мо чӣ намуди мошинҳоро шумода нишон диҳем барои фурӯхтани мошинҳои худ ба рақамҳои дар болои экран муроҷиат карда метавонед хайр то видеои дигар дар паноҳи худо бошед.